Салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Хуш омадед ба канали Диққат. Сархати хабар. Коронавирус дар Тоҷикистон. Мақомоти Вазорати тандурустии Тоҷикистон хабари Радиои Озодиро дар бораи фавти як марди 60-сола дар ноҳияи Ҷабор Расулов тасдиқ карда ва гуфтанд, ки ӯ аз бемории пневмония ё илтиҳоби шуш фавтидааст. Ин изҳорот дар ҳоле садо дод, ки Радиои Озодӣ аз таҳти карантин гирифта шудани 11 корманди беморхонаи ин ноҳия пас аз фавти марди 60-сола хабар дод. Мақомоти тандурустии вилояти Суғд дар як нишасти хабарӣ бо коронавирус рабт доштани ин рӯйдодҳоро рад карданд, вале гуфтанд 13 нафар кормандони тиб ва хешу наздикони бархе аз афрод дар беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд таҳти карантин гирифта шудаанд. Онҳо гуфтанд, санҷиши луъуби ин афрод мавҷудияти коронавирусро рад кардааст, аммо ин мақомот нашри варақаи натиҷаҳои озмоишро салоҳияти Вазорати тандурустии Тоҷикистон номиданд. Ин вазорат иттилоъ дод, ки марги сокини ноҳияи Ҷабор Расулов ба коронавирус рабт надорад, аммо таъид намуд, ки табибони ин беморхонаро бо таби баланд ба карантин фиристоданд ва вазъи онҳо хуб аст. Бибихонум Дарвешзода, сухангӯи Вазорати тандурустии Тоҷикистон, рӯзи 6 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки сокини 60-солаи ноҳияи Ҷабор Расулов қабл аз марг аз ташхиси коронавирус гузашта буд ва нишонаҳои ин вирус дар ӯ тасдиқ нашуд. Бо ин ки Вазорати тандурустӣ марги ин сокини ноҳияи Ҷабор Расуловро аз коронавирус рад мекунад, аммо ҳамзамон тасдиқ мекунад, ки табибони беморхонаи ноҳияро, ки ин мард зери муоинаи онҳо қарор доштанд, ба карантин фиристоданд. Сухангӯи вазорат аз ҷумла тасдиқ кард, ки Алишер Абдукаримов, муовини сардухтур, таби баланд дошт ва бинобар ҳамин ба карантин фаро гирифта шуд. Дарвешзода вазъи саломатии муовини сардухтурро на ба он сатҳ бад гуфтанд. ҳамроҳи ӯ гурӯҳи табибони беморхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов низ ба карантин фиристода шуданд. Бояд қайд кард, ки дар ҳолати имрӯза, яъне 6 апрели соли 2020, коронавирус зиёда аз 208 давлати дунёро фаро гирифтааст ва шумораи умумии сироятшудагони ин вирус зиёда аз 1 300 000 нафарро дар бар мегирад. Шумораи фавтидагон бошад зиёда аз 75 000 нафарро дар бар мегирад. Инчунин беш аз 250 000 нафар табобат ёфтанд. Ташаккур барои диққататон. Агар навор ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, подписатся кунед ва делитса кунед. Худоҳафиз.